oila, xonavoda muhimtarin chizhoyand dar hayoti mo. خیلی بچم نازی؟ رحمت شکر نفس انا بیبی جانم آمد. سلام بچه جان. баъзан зиндагии оилаҳоро дар гӯшаҳои гуногуни олам парешон менамояд. مبارک باد خاله جان. با تأخیر افتاد. вале оиладории муқимӣ дар хуни мо тоҷикистониҳо аз қадимулайём ҷорист ва мо ҳамеша имконият меҷӯем то ба хона баргардему ҳамроҳи оила бошем. рафти зиндагонии наздиконамон аз мо дуртар чӣ тавр бошад? чӣ гуна фаҳмем ки алҳол ба якдигар муҳтоҷем ё не? шодии дидорбиниро бо азизонамон чӣ тавр боз эҳсос намоем? мегафон тоҷикистон барои ҳамеша бо аҳли оила дар тамос будан кӯмак мерасонад. ҳар рӯз дар ҳама ҷо. мегафон барои алоқа бо хона.